Ина, бародаро, iPhone 14, нархш 2700 сомон. iPhone 14 2700 сом. Телефон вакуумай, батареяш 97 ай. Телефон состояниш дура. Ина iPhone 14 2700 сом. Доставкаш мекунем, доставкаш бепулай. Телефон без растаможка, ёли 2 моҳ вақт дора. Ина дем, бародаро, телефон состояниш девонай. 2700 сом iPhone 14, батареяш 97. Ина, кадомтон харед, доставка бепулай, 25 шаҳр нави вилояти Хатлон. Нархш 2700 сом, батареяш 97 ай. Телефон нава, Москва овардагианша. 2 моҳ вақт дорӣ, 2 моҳ вақт дорад, 2 моҳ пас бар растаможкаш мекунӣ. Ина, бародаро, кадомтон Москва равем, бием, бигирем, бирем. Москвада мақсад истифодаш бурдан мешавад, Тоҷикистон намешавад. 2 моҳ пас растаможка мега. Ина, бародаро, батареяш 97, состояниш зурай, сурат севгаздагӣ дура. Ина лбх телефон овардагим. Қарған, бозори Фаровон, дукони 84. Алиши ҳам дошта бошем, бародаро. Алиши дай пеш гап мезанам. Хонор дори, Самсунг дори, Инфиникс дори, Текно дори, мефорад айфон бихари, бозори Фаровон биё, дукони 84, 1814 84. Ина, бародаро, марҳама.